Саргузашти Ҳотами Той, ҳикояти подшоҳи Хӯросон ва духтари барзахи бозаргон. Ривоят мекунанд, ки дар мулки Хӯросон подшоҳе буд ном Курдоншоҳ. 5 лак сипоҳи савора ва 5000 пиёдарав ва 1000 барқандоз дар рикоби ӯ медавиданд. пораи лашкари худро бо амирон аз барои фатҳу тасхир дар мамлакатҳо фиристода буд ва дар инсофу адолат ҳамто надошт. дар аҳди ӯ бозаргоне буд барзах ном ва моли бисёру гумоштаҳои билонниҳоя дошт, ки ба ҳар ҷониб мерафтанд барои тиҷорат ва худи он дар хона нишаста бо мардумон муомила мекард ва рӯшиноси подшоҳ буд ва дар назди подшоҳ қадру манзалати азиме дошт. Курдоншоҳ ӯро бисёр дӯст медошт. баъд аз чанд гоҳе хоҷа барзахи бозаргон фавтида, ғайр аз як духтар ҳеҷ ворисе намонд ва номи неки ӯ Малика Ҳуснбону буд, ки бағоят соҳибҷамол буд. аз шаъшаъаи ҷамоли ӯ офтобу моҳтоб хира мегаштанд ва сифати ҳусни ӯ дар диёрҳо мунташиру машҳур шуда буд. духтар дар синни 12-солагӣ буд, ки падараш ба подшоҳ васият карда гуфта буд: эй шоҳ, акнун маро сафари охират дар пеш аст. ин духтарро ба шумо супоридам ва шуморо ба мураббии ҷомеи оламиён. бояд, ки духтарро падарӣ карда, муруввату шафқати худро дареғ надоред ва дар бораи ин духтар марҳамат карда, ба ҷои фарзанди худ донед. Курдоншоҳ гуфт: эй хоҷа, хотири худро аз ваҷҳи Малика Ҳуснбону ба куллӣ ҷамъ доред, ки меҳрубониро дар бораи ин духтар 200 чандони шумо созам. акнун ин духтар духтари ман шуд, гуфта хоҷаро тасаллӣ дода буд. хоҷа барзах аз ваҷҳи духтари худ хотирҷамъ шуда, ҷон ба ҷонофарин таслим намуда буд ва ҷамеи молҳои худро ба Малика Ҳуснбону ба подшоҳ супорида буд. Курдоншоҳ аз рӯи инсофу адолат ҳама молҳои бозаргонро ба духтари он супурда буд. духтар бағоят соҳиббасорат буд. баъд аз чанд муддат пок мулоҳиза кард, ки дунё ҷойи саҳл аст ва фонию нопойдор. ба худ андеша кард: ин молу ашёе, ки дар тасарруфи ман аст, барои ризои худо ба фақирону бечорагон бояд дод. худро ба дунё олоиш додан чандон хуб нест. Малика модару хоҳар надошт, аммо канизону ғуломони бисёр ба хизмат дошт. дояе дошт бағоят соҳибҳушу соҳибтадбир. Малика аз ӯ шир хӯрда буд. ҳамон замон дояро дар назди худ талабида гуфт, ки эй модар, ба хотири ман мерасад, ки дар ин олами фонӣ ихтиёри шавҳар нанамоям ва аз ин дунёи нопойдор таҷарруд бигзарам. аммо аз дасти аҳли дунё чӣ тадбир кунам, ки раҳоӣ ёбам? маслиҳати ин кор чӣ мешавад? доя гуфт: эй ҷони модар, ба хотири ман ҳилае расидааст. Малика гуфт: бигӯ он ҳила ба чӣ қисм аст ва оё сабаби хотирҷамии ман мегардида бошад? доя гуфт: эй маликаи олам, ба хотири ман 7 саволи мушкиле расидааст. ҳар касе ба хостгории шумо ояд, бигӯед, ки 7 савол дорам. ҳар кӣ ҷавоби ин 7 саволи маро бидиҳад, аз они ӯ бошам ва ило ихтиёру молу ҷони ӯ бар ман бошад. ва ҳеҷ кас аз уҳдаи ҷавоби ин 7 саволи шумо баромада наметавонад ва аз талаби мардумон халос мешавед. 7 савол чунин аст. саволи аввал:
یک بار جمال یار دیدن هوس است، در آرزوی دوباره بسیار کس است. سوال دوم: تو نیکی میکنو در دجله انداز، که ایزید در بیابان دهد باز. سوال سوم: هر کی بدی کرد به بد یار شد، هم به بدی خویش گرفتار شد. سوال چهارم: راستی آور که شوی راستگار، راستی از تو ظفر از کردگار. سوال پنجم: آن که مطلوب خود به دست آرد، خبر از کوه و از ندا آرد. سوال ششم: ای همان کس که فطرت داری، سیری همامی بادگرد آری. و اینک سوال هفتم: دور دارم چو تخم مرغابی، جفت او را تو مگر دریابی. القصه ملکه حسن بانو از دایه خود این 7 سوال را شنیده بسیار خوشحال گردید و گفت: ای مادر، از این 7 سوال شما خاطرجمعی حاصل گردید. روز ملکه بر بالای قصر خود برآمد. نشسته بود و اطراف و جوانب را تماشا میکرد و از دور دید که درویش با 40 خادم می آید. قدم بر زمین نمی نهاد، چنانچه خادمان در زیر پای درویش خشت از طلا و خشت از نقره می گذاشتند و آن درویش پای خود را بر بالای آن خشتها گذاشته راه می رفت. ملکه پرسید که ای مادر، می دونید این بزرگوار کی باشد؟ با این همه تجمل تمام می آید و پای بر زمین نمی گذارد و بر بالای خشت طلا و نقره قدم می نهد. دایه گفت: ای برنای عالم، این عزیز را که می بینید پیر مرشد کردانشاه می شود. کردانشاه ماه 4 مرتبه آمده این عزیز را زیارت می کند و هرچی که عزیز گوید کردانشاه به 100 اخلاص قبول می نماید. اما بسیار درویشی شب زنده‌دار می گویند. ملکه گفت: ای مادر، این عزیز را در خانه طلبیده مهمان باید کرد، پاره نظر باید داد. سر و چشم خود را به پای این عزیز خواهم مالید. دایه گفت: ای ملکه عالم، بسیار خوب است. ملکه در حال غلام صاحب اعتبار خود را فرمود که رفته آن بزرگوار را به این جانب کلبه‌خانه تکلیف نماید. غلام به فرمایش ملکه رفته به درویش سلام داد. درویش جواب سلام داده پرسید که ای جوان، چی مطلب داری؟ غلام گفت: یا عزیز، ملکه حسن بانو میگوید که حضرتم به این جانب کلبه‌خانه کنیزشان قدم رنجه نمایند. درویش قبول کرده فرمود که فردا بر سر خانه ملکه حسن بانو خواهم رفت. غلام به خدمت ملکه خود آمد و جواب درویش را عرضه نمود. ملکه خوشحال شده فرمود که طعام‌های رنگین و میوه‌های گوناگون از برای درویش مهیا سازند. در حال ملازمان همه گفته‌های ملکه را به کم و کاست تیار نمودند و 9 توقوز پرچه بیرشیمی و 7 خوان از زر سرخ و 7 خوان از زر سفید تیار نمودند. القصه شب تاریک ظلمانی از سر دست گذشته، آفتاب جهانتاب در این عالم طلوع نمود. درویش باشد با 40 خادم خویش بر در سرای ملکه رسید. درویش ظاهر خود را با لباس سبز و عمامه سبز و ردای سبز و عصای سبز آراسته بود. چون ملکه را از آمدن درویش خبر شد، ملازمان خود را گفت: پایاندازهای زربافت در زیر قدم درویش پهن سازید. ملازمان از دروازه تا به پایگاه خانه پایاندازهای زربافت انداختند.
чун дарвеш дар болои курпачаҳо гузашта нишаст, 7 хонки пур аз зари сурху сафед буд оварда ҳадия гӯён дар назди дарвеш ниҳоданд. баъд аз он фаррошон офтобаву ташти аз тиллаву нуқра оварда дарвешро бо ходимонаш даст шӯёниданд. сипас дастархонҳои зангорӣ дар пеши шайх фарш карда, нонҳои обию равғанӣ дар пеши онҳо гузошта шуданд. баъд аз он хонҳои таом бо сарпӯшҳои тиллаву нуқра дар пеши онҳо гузоштанд. дарвеш бо ходимон даст ба таом бурда нӯши ҷони худ карданд ва дар дили худ мегуфт ки барзахи бозаргон аҷаб соҳибдавлате будааст. инчунин асбоб дар хонаи подшоҳе нахоҳад буд ва дили худҳо муқаррар карда мегуфтанд ки имшаб омада ин ҳама асбобҳо ва зарфҳоро хоҳем дуздид. чун аз ақлу шуруби оби таом фориғ шуданд, хизматгорон дастшӯй оварда дастҳои эшонро шӯёниданд ва меҳмонон дар ҳини даст шустан бо якдигар чашмакҳо мезаданд ва дар дили худҳо дуздида бурдани асбобҳои маликаро нақша мекашиданд. алғараз вақти шом дар ҳаққи малика дуои бисёре карда ба тарафи хонаи худҳо озим шуданд ва дар вақти рафтан қарор гирифтанд ки шаб омада молҳои маликаро медузданд. шаб ба сари ҷанг даромада буд ки хизматгорони малика якшабу як рӯз меҳнат кашида буданд, хоб бар онҳо ғалаба кард ва дари хонаҳоро беқуфл монда дар хоб шуданд. чун нимае аз шаб гузашта буд ки дарвеш бо 40 ходими хеш омада аз дари сарои малика дохил гардид. дид ки ҳама посбонон ба хоби фароғат рафтаанд ва аз ин кирдори бади эшон хабардор нахоҳанд гардид. алқисса порае аз мулозимонро кушта дасти дуздӣ ба асбобҳои малика ниҳоданд ва ҳамаи асбобу амволи ӯро ба фароғати тамом гирифта ба дар бурданд. аммо малика бо дояи хеш аз канора дида ҳамаи дуздонро шинохт, чунки ӯ дар болои чаҳордараи олӣ нишаста ибодат мекард ва аз ҳама корҳои шайху муридони ӯ воқиф ва нозир буд. чун рӯз шуд, диданд ки чанде аз хизматгорони малика аз дасти дарвешу муридони ӯ мурдаанд. малика мулозимони худро гирифта ба дарбори Курдоншоҳ расида фарёд баровард. шоҳ пурсид: ин додхоҳ кист? ҳоҷибон ба арзи шоҳ расониданд ки ин додхоҳ духтари хоҷа барзахи бозаргон аст. мегӯяд ки агар шоҳ марҳамат намояд, худ рафта арзи бандагӣ намоям. Курдоншоҳ духтари бозаргонро дар назди худ талабида кайфияти ҳолро пурсид. малика забон ба дуо кушода гуфт: эй шоҳ, умр ва давлати шуморо бақо бод. арзи канизак ин ки имшаб дарвеши беандеш бо 40 ходими худ дар қасри ин ходима даромада пораи хизматгорони манро кушта ва ҳамаи асбобу молу палосҳоро гирифта ба дар бурд ва ман дар он вақт бар болои чаҳордараи баланд бедор будам ва аз ҷамеи кору кирдори дарвеши бадкеш мутталеъ гардидам ва ҳамаи онро шинохтам ва он пири габр дар ҳаққи ин бечораи бекас ва рафиқони ман чунин ҷабру ситам намуд. шумо подшоҳи одилу соҳибтаҷаммулед, бояд ки доди мазлумонро аз ин золимони нобакор биситонед. Курдоншоҳ аз шунидани ин калом дар ғазаб даромада гуфт: эй ноқисулақли гесу бурида,
ту ба зоти он бузургвор забони таъну ланг шуда тӯҳмат мекунӣ ва ӯро тамаъ аз ҷифаи дунё нест. ҳоло ту ӯро дузд мегӯӣ ва ӯ моли мардумон ва ҷифаи дунёро бар худ ҳаром гардонидааст ва ӯ қутби замон аст. малика дар ҷавоби шоҳ гуфт: эй султони одил, шумо ӯро ғалат шинохтед. ӯ иблиси замона аст ва ӯро аз ҷумлаи малъунон бояд гуфт. байт. шайхони замона доми тасвир ниҳанд, тасбеҳ ба даст, амома бар сар биниҳанд. чун дар назари халқ намоянд дарвеш, андар шаби тор по ба дуздӣ наниҳанд. шоҳро аз ин каломи малика хашм зиёд шуда амр кард ки: эй хоҷибон ва эй ясавулон, ин гесубуридаро бо доягонаш дар миёни шаҳр бурда сангсор бикунед ва ҳамаи амволу амлоки ӯро тороҷ намоед, ки инчунин суханҳои беҳуда дар ҳаққи муршиди ман мегӯяд, то он ки дигаронро ибрат шавад. минбаъд дар ҳаққи муршиди ман инчунин тӯҳмат касе накунад. хоҷибон мехостанд ки маликаро бо мулозимонаш кашкашону занзанон бурда сангсор намоянд. вазир аз ҷои худ бархосту дар пойгоҳ истода гуфт: эй шоҳ, ин духтари хоҷа барзах аст, ки солҳои сол умри худро ба хизмати шумо сарф карда буд. дар бораи ӯ марҳамату меҳрубонӣ бисьёр менамудед ва ин духтарро ба шумо супурда буд ва шумо ӯро фарзанд хонда будед. хоҷа аз ин тараҳуми шумо хотирҷамъ шуда аз дунё ба охират интиқол намуда буд. акнун ин мазлумаро сангсор фармудаед ва ҳамон аҳду паймони васияту бозаргонро фаромӯш кардед. бояд ки ба риояи арвоҳи бозаргон ва хурсандии ин камина авф намоед. ин духтарро дар қайду банд нигоҳ доред. курдоншоҳ гуфт: эй вазир, ба хотири ту ва ба хотири арвоҳи бозаргон ҷони ӯро бахшидам. аммо ин гесубуридаро аз ин шаҳр бадар кунед ва қасри ӯро бо амволу амлокаш тороҷ созед. мулозимон бо фармоиши шоҳ хонаҳои маликаро тороҷ карданд ва ӯро бо хизматгоронаш аз шаҳр бадар карданд. ҳамаи мулозимон аз малика ҷудо шуда ба атрофу ҷавониб рафтанд.